Aynen şarkı. Салому алайкум бародарон, дӯстон, ҳаводорони Сомонаи YouTube. Хуш омадед ба канали мо. Рӯзи шодӣ бахайр. Бародарон, имрӯз мо қарор дорем дар чоршанбе бозори Ленский район. Мана тамошо мекунем, нархномаро мерем, ай пеш шинос мешавем, дастгирӣ мекунем. Фақат бародарон, дастгирии шумо пешрафти мо ай. Як донаи лайк, подписатсияро мезанем. Иншоалло ки навори мо навори хуб меша. Бародарон, мана байни бозор ай мо омадем, сарчаи бозор нест, байниш. Ман ин аспе ки ҳастай сфедуш 30,000 сомон мега, у дигариш 20,000, 20, 30,000, 20,000. Бародарон, нархномаро гӯш мекунем, тамошо мекунем. Иншоалло ки нархҳои арзон ҳам ҳаста. 23,000 бозор пурсидан дорам мега, мана 23,000. Асп ба дараҷаш баъзе бихушумай мана. Мана ин ҳастай бо нархномаашо бародарон фақат гӯш кунем. Ҷода ин ба савдо шидагиён вақти ҷода баста мондага. Мана. Акай чанд сомон? 16,500 да. Арзон ай. Чанд сол бошад? ин чанд сол ай? Мана 16,500 бародарон арзон ай. Асп бисёр бозор дорад. ин чанд ай оҷи? Мана ин ҷиян 18,000 мега. Чанд сол ай? 8 сол. 18,000. Мошалла. Як пеша бихезон мехеза? Асп бозор. Мана асп бозор азиз, тамошо кунед, дастгирӣ кунед бародарон. 18,000 мана ин. биём та мерем наворка мебуроем. YouTube да партоем бародарон тамошо кунам. Ака чанд сомон? Не, якам 25,000 будаем ман. Хулоса бародарон, ай 15,000 боло харидорӣ мекунем. Асп мешатонӣ харида. Поён мешад майдаи бад медиҳем. 20,000. Мана 20,000 будаин ай бародар. Асп базе дидам. Я савдо кеси нададем. Хара диди? Мана 25,000 як. Я 15, 12. Инам аспи то эчи байтал пурсидам. Хар савдо шуда фикрм, хар савдо шуд. Байталора нишонда. Хара чанд хади оҷи? Не, май дига оса. Майли оҷи. 3,000 чанд? 3,600 гуфт? 3,600 хара хади. 20,000 байтал чи? Тока очабача чи? Очабача 30,000 байтал худиш тока 20,000. 30,000 мана бача. Тока 20,000. Меридин! ин майдака бия навор кунем. Мана аз чанд? Чанд сум бошад шумо? Не, ба худо туғра. Мана болои бозор.
аспои созам байндая бародаро пешон мери наворкунӣ намемонад меган мақсад ютубга наёӣ меган и ба хотири шумо инам бехда истодем навор кезем мана бозишона тамошо кунед ғарибот тамошо кунед дастгирӣ кунед дар ҳаққи мо дуо кунед тамом подписатсия мекунӣ ихтиёр дар хитай намекунӣ ва яку бикунӣ бо хуб меша бародаро мо тез навор рафта ҳама бозорро навор кардам аспаби бозиша вай чӣ хело мезанӣ девона будая мепара девонагӣ мекунад дӯстон бародарон ченин тоисангимон навор кардем иншоалло худо хоҳад дигар бозорора мерем навор мекунем дастгирӣ кунед то навораи оянда боқӣ бародаро сарбаланду хонобод мемонед касби кор баракат худо нигаҳбон